масъалаи муомилакати. Як соли акним соли охир ма ҳами кори ҳама ака наоборот шакадагиам кор кадагия. наоборот чиша мақсад ма вақти шуда муомилаам нағз буд. Кати коригаро кати симя. Муомилаам хуб буд, дар бисёр ҳолато ай хубид истифода мебарам. Муомилаам жёсткия акаҷон корсоза. дар корхона Дар корхонаҳо симядан дохил мешавад. масъалаи корхонада уҳдадория да чӣ мегирем? Иҷа гап да муомила нест. Шумо интихоб карден одамое ки хати ва ё ба калимаи хуб кор карда намешавад. И факт агар ки шумо да комфорт набошад ҳам хеле одамо хати кор кардан ба гапи сахту строгиги хати ин интихоби шумо. Ма бисёр ака алиш кардам одама дидам ки намеша и варианта каб. Медонен чӣ хе бояд буковӣ ки бишавад. Ана меҳози ман фикр да задам. Ана ҷои асосиш ҳамиҷа. Ки чӣ хеда мисол ман чӣ кор кардам дар кор. Саволи зур анамиҷа нав пайдо шид. Гап да уи нестай ки дар бозор нестай одамое ки муомилаи хуб хати кор. Фикр мекунӣ ки уже ҳама михела. Саволи зур ҳамиҷа пайдо шид. Метонам ма иҷозатим да хидам қоил шавам. Ман медонам ки соҳибкоро ҳамамон каро надорем. Худое ки мо бигем ки мо яче намефаҳмем. А метонам ма хидам да иҷозат битам бугум ки ма значит гап да одамо набудай. Значит ма надорам илме ки ма одамеро бигирам ки ба муомилаи хуб корма пеш бара беҳтар чем одамоеро ки ма зада кор мефармам. Намедонед?